26 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Рӯшон аз рӯи пайкараи асосгузори аввалин давлати тоҷикон Шоҳ Исмоили Сомонӣ пардабардорӣ намуданд. Иншооти мазкур бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ноҳияи Рӯшон дар масоҳати умумии 1000 метри мураббаъ бунёд гардидааст. Тадбири мазкур дар доираи омодагӣ ба истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги муқаддаси миллӣ 35-солаги истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардид. Баландии пайкараи Шоҳ Исмоили Сомонӣ 7 метр ва зерпояи он 5 метр буда дар майдони 4 тандиси китобҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, асарҳои безаволи Шоҳнома, Тоҷикон, Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва аксҳои қаҳрамонони Тоҷикистон гузошта шудааст. Қомат афрохтани муҷассамаи бунёдгузори давлати тоҷикон Исмоили Сомонӣ дар маркази ноҳияи Рӯшон ба майдони муқаддасоти миллӣ ҳусни дигар зам намуда, шаҳодати ҳифзу нигаҳдории арзишҳои миллӣ ва эҳтиром ба гузаштагон аст. Зимни шиносои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода бунёди пайкараро дар шафати парчам ва нишони давлатиро дар самти қадрдонии шахсиятҳои таърихии миллати тоҷик нек арзёбӣ намуданд. таъкид карда шуд, ки майдони муқаддасоти миллӣ яке аз маконҳои асосии баргузории ҷашну чорабиниҳои давлатию миллӣ ба ҳисоб рафта, ҳамчунин дар он барои истироҳату фароғати сокинон имконоти мусоид фароҳам гардидааст. ба масъалаи сабзазор ва гулпӯш намудани атрофи иншооти тозабунёд таваҷҷӯҳ зоҳир гардида, ҳудуди он бо гулҳои рангоранг ва дарахтони ороишиву сояафкон оро дода шудааст, ки ба ҳусни гулгашт таровати тоза зам менамояд. бо назардошти талаботи меъёрию шаҳрсозӣ тамоми роҳраву гузаргоҳҳои дохилу атрофи назди пайкараи Исмоили Сомонӣ сафолакпӯш ва чароғон карда шудааст.